салом тамошобинони азиз. салом бачаҳо. лолаҷон, ту намедонӣ ки ин азиз дар куҷо бошад? мо бояд барномаро оғоз кунем. не намедонам. шояд ягон рафиқашро дида ба футболбозӣ рафтааст. муаллимаҷон, лабай агар ба вай футбол гӯӣ, ҳама чизро фаромӯш мекунад. наход. ман омадам. овози азизҷон ба фикрам ки давида истодааст. азизҷон кани хез. чӣ шуд? ташаккур муаллимаҷон. азизҷон. муаллимаҷон, лабай ба фикрам аз паси туб хело давидааст. аз нафасгирияш маълум. маълум. салом муаллимаҷон. салом азизҷон. салом лола. салом. салом бачаҳо. азизҷон, лабай. ба фикрам ки имрӯз бо ту ягон ҳодисаи ғайриоддие рӯй додааст. кани бигӯ, дар куҷо будӣ? муаллимаҷон, ман на аз паси туб давидам, на ягон ҳодисаи ғайриоддӣ бо ман рух додааст. ман дар роҳ як пиразанеро вохӯрдам ки ӯ борхалтаҳои вазнин дошт. ман ба ӯ кӯмак кардам. борхалтаҳои вазнинашро то хонаашон бурдам ва баъд ӯ ба ман дуои нек дод. офарин азизҷон. ташаккур. азизҷон, вай пиразан хешатон буд ё ягон шиносат? ой, хеш? на хеш буду, на шинос. магар барои ёрӣ расондан хеш будан шарт аст, лола? лола, азизҷон дуруст мегӯяд. бачаҳои азиз, азизҷон дуруст мегӯяд. бале. мо бояд ҳамеша ба одамони ниёзманд, хоҳ шинос бошанд, хоҳ бегона, бояд ки кӯмак расонем. ва имрӯз ман ба шумо афсонаеро мехонам ки дар бораи некӣ ва кӯмак кардан ба дигарон нақл мекунад. ин афсона тангаҳои осмонӣ ном дорад. кани? тангаҳои осмонӣ? бале, тангаҳои осмонӣ. магар ин хел мешавад? албатта мешавад. ва медонед муаллифаш кист? ки? муаллифаш бародарон Грим. рассомаш бошад Муҳаммад Ҳусайни Ибодулло. бачаҳои азиз, биёед пеш аз хондан аввал бо калимаҳои нав шинос мешавем. бо калимаҳои нав? кани биёед. танга пулҳои майда ки аз оҳан, тилло ё нуқра тайёр мешаванд. манзил хона, кӯлоҳ сарпӯш, дурахшон рахшанда тобанда. буд набуд духтараки хурдакаке буд. падару модари ӯ мурда буданд. ин духтарак чунон бечора буд ки манзиле барои зиндагӣ, кате барои хобидан надошт. чизе ки дошт ҳамин куртаи танаш ва пораи ноне дар дасташ буд. ин духтарак бисёр меҳрубон ва хоксор буд. азбаски духтарак ҳеҷ кас надошту якаю танҳо буд, ба умеди худо гуфта роҳи саҳроро пеш гирифт. дар роҳ ба марди камбағале дучор омад. он мард гуфт: ман хеле гушнаам, ягон чиз деҳ ки бихӯрам. кани ки ба ман мегӯяд ки духтарак чӣ кор мекунад? муаллимаҷон, духтарак ҳеҷ чиз надорад, чӣ хел ёрӣ мерасонад? муаллимаҷон, шояд ба пирамард пул медиҳад? чӣ хел пул медиҳад? ҳеҷ чиз надорад. лола азиз, ҷанҷол накунед. биёед беҳтараш давомашро гӯш кунед. биёед. шумо низ бачаҳои азиз. духтарак ба он мард пораи нонашро доду гуфт: о шавад. сипас ӯ ба роҳаш давом дод. дар роҳ кӯдакеро дид ки гирья мекунад. сарам хунук мехӯрад, ягон чиз деҳ ки ба сарам пӯшам, гуфт кӯдак. духтарак кӯлоҳашро кашиду ба кӯдак дод. каме роҳ рафта буд ки писараки дигареро дид. писарак палто надошт ва аз хунукӣ меларзид. духтарак ба ӯ палтоашро дод. духтарак ниҳоят ба ҷангал расид ки ҳаво торик шуд. ҳамин тавр духтарак истода буду
дигар ҳеҷ чиз надошт. ногаҳон аз осмон ба сари духтарак ситора борид. онҳо на ситора, балки тангаҳои дурахшон буданд. дар тани духтарак либосҳои наву зебо пайдо шуданд. вай тангаҳоро чида гирифт ва тамоми умр хушбахтона зиндагӣ кард. кани кӣ ба ман мегӯяд ки духтарак ба киҳо некӣ кард? ман муаллима ҷон, хуб, ба пирамард, бо як кӯдаки хурдсол, бо як писарак. бале. офарин. акнун лолаҷон ба ман бигӯ ки он одамоне ки ин духтарак ба онҳо кӯмак кард хешаш буданд ё шиносаш? не хеш буданд, не шинос. духтарак меҳрубон ва ғамхор буд. офарин. бале, ӯ некӣ кард, дар ивази некиаш некӣ дид. офарин бачаҳо, офарин азизҷон, офарин лолаҷон. соҳиби либоси нав ва тангаҳои зиёд гашт. ана дидед бачаҳо, яъне кори нек ҳамеша подоши нек медиҳад. барои ҳамин мо бояд ҳамеша ба хурдсолон ва калонсолон дасти ёрӣ дароз кунем, кӯмак расонем. бачаҳои азиз, ва инчунин мо дар хона бояд ҳамеша ба корҳои падару модарамон ёрирасон бошем. чӣ гуфтед азизҷон? лола? муаллима ҷон. хуб, муаллима ҷон, лабай. биёед боз як дуҳакаки дигар афсона хонем. биёед муаллима ҷон. азизҷон, лолаҷон, бо ҷону дил. аммо вақти барномаи мо ба поён расид. бачаҳои азиз, бо шумо буд барномаи вақти хониш. хайр, то барномаҳои дигар.